این پول صراط جسر گفته اصلا یک کوپرکی را میگن، در ما و شما پول را میگویند، یعنی بالای جهنم کشیده شده است. و این منکم الا واردها، خداوند در قرآن سوره مریم ده میگوید نیست بر یکی شما این که البته از پول صراط باید که بگذرید. هر کدام شما باید که از پول صراط باید بگذرید. پول صراط را هم پیغمبر خدا حدیث های مبارک ده میگوید که خیلی باریک است و خیلی تیز است. حتی در بعض احادیث ها چی میگوید؟ مثل همین خار مرغلانی که در راه ها پرتافته می شود، بالای همان پول صراط میگد گذاشته شده است. کسی که اگر در دنیا نیکیهاش زیاد باشد، به منزله همون نیکیش گفت از پیغمبر خدا در پیش او روشنی پیدا می شود و او انسان چیکار میکند؟ از این پول صراط میگذرد. البته پول صراط هم حقیقت دارد که اینها را آیت های قرآن برای ما و شما حکایت میکند. اینها مختصرا در باب این نامه اعمال و ترازوی اعمال و پول صراط برای ما و شما حکایت شد. الحال یک چند روز است که اینجا سوالهای خیلی زیاد و برادرها حتی سوالهای تعجیلی کردند که همان جمعه خواستند جواب آنها را بگیرند. یکی صد افسوس که ما این سوالها را نخواندیم. برای همین به همه ما و شما انشاءالله از این سه جمعه که سپری شد معلوم شد آمدن قیامت، نشانه های قیامت، چگونگی قیامت و باید ما و شما چیکار باشیم. چگونه که پیغمبر خدا گفتند استعید للموت قبل نزول الموت، پیش از آن که مرگ بر بالای شما می آید باید برای مرگ شما تیاری ببینید. یعنی پیش از آن که قیامت بالای هر کدام ما و شما می آید باید که ما و شما بر روز قیامت چی باشیم؟ تیار باشیم، تا که در اون میدان، در اون حشرگاه ما و شما خجالت و شرمنده نباشیم. السلام علیکم داملای عزیز، از شما خواهش می نمایم که در این مسئله ما تیزتر جواب گویید. من سوداگری می نمایم و در وقت حاجت بر من افتاد زنم را در جای خود می مانم که سودا کند. روز من زنم را در جای خود ماندنی شده به حاجت روان شدم. در این وقت یک سوداگر دیگر مرد بود، از پس او آمده در کتف او با طرز شوخی زده و از بند دست زنم داشته با دو دست دست او را داشته و سلام کرده احوال پرسی میکرد. این عمل بر من خوش نآمد و من زنم را سخنان ناخوب بده که از شریعت بیرون است گفتم و این حادثه به خانگی ها همانم رسید و زن من گفت که اصل واقعه این نیست. من از خشم بسیار از همه علل خصوص از ابلیس لعین فراموش کرده به زنم قسم دادم اگر اصل واقعه چنین باشد طلاق. او جواب داد که بله، لیکن در حقیقت اصل واقعه چنین بود. شما داملای عزیز جواب گوید که زن من طلاق شده است یا نه؟ بعد این واقعه من در ساعت 3 شب از خواب خیستم و با همراهی زنم طهارت کردیم و زن من تن و نفس خود را بر من بخشید و من قبول کردم. خواه خطا باشد خواه روا، من شاهد نکاح خود خداوند و ملائکه ها را ثواب گناهی که مرا کتابت میکنند انتخاب کردم. در حق ما دعای خیر کن که من از خدا میترسم. خیلی بگیم یک مکتوب علم آور، لیکن آخرش اثبات میکند که تو از خدا نمیترسی. زیرا که زنان را بس است همین یک هنر، نشینند و زایند شیران نر. حضرت فردوسی به حکمت نگفتند زنان را بس است همین یک هنر، نشینند و زایند شیران نر. وقتی زن بازاری شد دیگر هر چیزی که به سری تو می آید تو نفس خود ملامت کن. وقتی تو مرد هستی و قدرتی در بازار نشستن داری، باز به زمین اگر زنی خود مثال میبری و در بازار که میگذاری اون بازار است. Мардам меқапаш, бача ҳам меқапаш, қатъи ҳазорҳо одам як рӯз да салом мекунад. Албатта марди асосӣ ва марди ҳаққонӣ ва марди мусалмон бояд рашк дошта бошад, рашки исломӣ дошта бошад, ки як мард чӣ ҳақ дорад ки бо зани ман салом мекунад? Ин ҳолати даюсӣ ва беғайратӣ ма ва шуморо нишон медиҳад, ки зани ма ва шумо бо талабаш салом мекунад, бо ҳамсояш салом мекунад, бо ягон одами никора салом мекунад. Ин даюсӣ ма ва шумост. Дар як хона як мард меҳмон шудааст. Баъдан ҳамон мардам як марди беғайрат фармон додааст барои занаш ки дастархон биё. Чигунае ки дар хонаи мо мардум алҳо занҳо ва духтарҳои мо ва шумо хизмат мекунад, ин қатъиян манъ аст. Нахоҳ ки зани ту дар пеши рафиқи ту хизмат кунад. Ӯ хам мешавад, рост мешавад, тамоми вуҷуди ӯ дар майдон аст. Ӯ ҷоиз нест дар пеши мо ва шумо зани мо ва шумо ва хоҳари мо ва шумо хизмат кунад. Пои мо ва шумо намешканад, худмон хизмат мекунем. Ҳазрати Умар дар хона меҳмон ки меомад назди дарвоза рост меистод. Мегӯ малоикаҳо барои омадани меҳмон хушнуд ҳастанд, рост истоданд. Умар куҷо нишинад? Оё ма ва шумо қадри Умар ҳастем? Худон хизмат кунем, бачаҳотон хизмат кунанд. Дар як хона як мард мегӯяд вақте меҳмон шудааст, занаш хизмат кардааст. Баъд ин марди меҳмон одами диндор будааст, хостааст ки ҳамин соҳибхонаро як таълим диҳад. Чашмша мега аз зани ҳамун наканд, фақат зани ҳамунро нигоҳ кард. Чой меорад, ҳамунро нигоҳ мекунад, пас меравад, пасша нигоҳ мекунад, пеш меравад, пешша нигоҳ мекунад. Ин хонадор хиҷолат шуд, мегӯяд аз ин марди меҳмон пурсид. Меҳмон гуфт: охи боре ба сӯи дастархон нигоҳ намекунӣ, фақат ҳамин чашмҳои ту ба сӯи зани ман аст. Ин марди меҳмон чӣ гуфтанд? Гуфтанд модоме ки занта ки овардӣ, бигзор аку тамошош кунӣ. Агар намефоридат аз тамошои мо, аз нигоҳ кардани мо, худат хизмат мекардӣ. Модоме ки овардиш ба назди мо, марҳамат, дигар мо тамошош мекунем. Ва ин бародар ин ҳодисае ки шудааст, ин фатворо ман фатвои талоқ наметум, лекин мегӯмад ки талоқ шудааст. Зеро ки асли воқеа чунин бошад ва шумо шарт гузоштем ки агар ҳамчунон бошад ту талоқ, агар воқеа ва ҳодиса ҳамчуноне ки алҳол ҳикоят кардӣ ки бошад, он зан гуфта будааст бале, агар асли воқеа чунин бошад ман талоқ, талоқ шудааст. Ина шумо метавонед ки дар идораи муфтиёт рафта чикор кунед? Фатво мегирен. Дар ин ҳолати никоҳ худо ва фариштаҳо ҳеҷ вақт шоҳид намешаванд. Ин ақидаҳоро аз майна ва фикри худтон дур кунед ки санг мемонанд, қулуқ мемонанд, дигар дигар мемонанд, мегӯянд ино чи ҳастанд? Шоҳид ҳастанд. Ино шоҳид намешаванд. Дар никоҳ то ду мард шоҳид набошад, никоҳи шумо никоҳ намешавад. Ва агар то ҳадди имкон шуморо агар чӣ қа маҷбур насозад зиндагӣ ва шумо бемор набошед, занҳотонро бозорӣ накунед. Занҳоро бигзоред ҳамун кори хонаро анҷом диҳанд. Шумо мард ҳастем, берун да кор кунед, меҳнат кунед, ҳам зантона нафақаша бирасонед, ҳам фарзандотона нафақаша бирасонед. Ана ин ҳолата чи аст? Худотарсӣ ҳаст. Ин сураташ агар мегуфтӣ ман аз Худо метарсам, ман бовар мекардам. Ассалому алайкум акай ҳоҷи Мирзо. Баъзе занон баъди намоз хондан ҷои намози худро бӯса мекунанд, магар дуруст аст ё на? Агарчи ғалат аст, мисол бӯса кардан ҷои намоза ҳеҷ ягон на ҳадис аст, на оят аст, на ягон фатвои омадагист ки мо ва шумо ҷои ҳамон саждагоҳи худа бӯса кунем.